рости дар ҳамин хунукӣ 2 соат шуд кор мекунам. ба як хулоса омадам. вой бар ҳоли муҳоҷирине ки дар ин сардиҳо кор мекунанд. Сахт аст. аз ин хотир анҳамон як сомоне меёбанд ё як буридаи ноне ки барои хона кор мекунанд, бояд ба қадраш расед. зеро дар ин сардиҳо кор кардан шояд ту аз саломатит гузашт кунӣ то ки бурдаи нон ба даст биёрӣ. аз ин хотир аз ҳар нафаре ки аъзои оилааш дар ғарибӣ аст, дар муҳоҷират аст ва дар ин сардиҳо кор мекунад, хоҳиш месозам ки ба қадри кори ҳамонҳо, ба қадри меҳнати ҳамонҳо бояд расед. худатон биёед як соат дар ҳамин ҷо кор кунед, баъд аз он дарк месозед ки анҳамин бурдаи нон, анҳамин як сомоне ки роҳӣ месозанд ба кадом заҳматҳои зиёд ба даст мебиёрад. модарону бонувону хоҳарон, хоҳиш месозам ки ба қадри заҳматҳои ҳар фарди оилаатон бевосита расидагорӣ созед. ҳар касе дар ғарибӣ ҳаст, лайк, комментария, подписатсия. худо нигаҳбонаш бошад. як чизи дигар, ҳама чӣ мегузарад, бовар кун.